соат дар пойтахт 18. хабари рӯз дар Азия плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии низ дида бошед. вакилони палатаи поёнии парлумон бо ворид кардани илова ба кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ муҷозот барои хушунат алайҳи кӯдаконро сахттар карда ҳаҷми ҷаримаро аз 180 ва 300 сомонӣ то ба 420 сомонӣ расониданд. муовини прокурори генералӣ Мирзоамон Рофизода зимни муаррифии лоиҳа гуфт, сабаби асосии таҳия ва пешниҳоди лоиҳаи мазкур дар самти иҷро накардани ӯҳдадориҳо дар бахши таълиму тарбияи ноболиғон мавҷуд будани норозиҳо мебошад. ба ибрози ӯ давоми солҳои 2019-2020 наздик ба 27 000 нафар барои иҷро накардани ӯҳдадориҳо дар таълиму тарбия ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. аммо мушкилот на танҳо ҳалли худро наёфт, балки бадтар шуд. ҷаримаҳои хурд чандон муассир нестанд, аз ин рӯ масъулиятро сахттар кардан ба маврид аст, гуфтааст муовини прокурори генералӣ. 5 ноябр нишасти соҳибкорони Тоҷикистону Полша дар шакли видеоконфронс баргузор мегардад. хабар медиҳад сафорати Тоҷикистон дар Олмон. самтҳои эҳтимолии ҳамкориҳои Тоҷикистону Полша бахши кишоварзӣ, саноати хӯрокборӣ, истеҳсоли маҳсулоти насоҷӣ, инчунин соҳаи энергетика бо инобати энергияи таҷдидшаванда ва сайёҳӣ буда метавонанд. дар ҷараёни форум ҷонибҳо метавонанд бо хусусиятҳои хоси иқтисодӣ, имкониятҳои сармоягузорӣ, механизмҳои мавҷуда ва имтиёзҳои пешниҳод намудаи Тоҷикистон барои ширкатҳои хориҷӣ шинос шаванд. тибқи омори ҷониби Полша соли 2020 ҳаҷми содирот ба Тоҷикистон 17 миллиону 400 000 доллар ва воридот ҳамагӣ 1,5 миллион доллари амрикоиро ташкил додааст. фонди суғуртаи пасандозҳои шахсонӣ воқеӣ дар бораи оғози пардохти ҷуброни суғуртавӣ ба амонатгузорони ташкилоти қарзӣ барҳамхӯрдаи Кафолатбонк хабар медиҳад. пардохт дар филиали агенти ҳумо бо суроғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Неъмат Қарабоев 148 сурат мегирад. тибқи маълумоти Бонки Миллии Тоҷикистон, амонатгузорон ҳақ доранд барои гирифтани ҷуброни суғуртавӣ то 1 сол ба агенти бонк муроҷиат карда бошанд. япония ба беморхонаи шаҳри 7 Душанбе таҷҳизоти тиббӣ аз қабили дастгоҳи рентгенӣ ҳадя кард. грант дар ҳаҷми 91 000 доллар дар чаҳорчӯби барномаи кӯмаки бебозгашт ба аҳолии васеъ ва амнияти башардӯстона ҷудо шудааст. ба гуфтаи намояндаи дипломатии Япония, ҳукумати ин кишвар ният дорад дар оянда низ аз бунёди як ҷомеаи беҳтар барои ҳама мардум пуштибонӣ кунад ва сай дорад ки бо ҷониби Тоҷикистон ҳамкориҳоро минбаъд низ идома дода бошад. давоми 52 рӯз даъвати навазгарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ба 83.1% расидааст. хабар медиҳад котиби матбуоти вазорати мудофиаи кишвар Фаридун Маҳмадализода. ба иттилои манбаъ, вилояти Бадахшон ва шаҳри Душанбе нақшаи даъватро 100% иҷро карда, вилояти Суғд аз 77.3% ва вилояти Хатлон аз 57% нақшаи иҷрои даъват хабар медиҳанд. даъвати тирамоҳии имсол то 30 ноябр идома меёбад. ёдовар мешавем ки нафарони синни даъватӣ ки намехоҳанд муддати 2 сол дар сафи артиш хизмат карда бошанд, метавонанд бо пардохти маблағ дар ҳаҷми 25200 сомонӣ хизмати ҳарбии ҳатмиро дар муддати ҳамагӣ 1 моҳ адо карда бошанд. ҳисоби бозӣ миёни дастаи мунтахаби наврасони футболии кишвар ва ҳамсолони онҳо аз Эрон мусовӣ анҷом ёфтааст. бозӣ дар доираи давраи дуюми чемпионати Ассотсиатсияи футболии Осиёи Марказӣ дар Душанбе баргузор шуда, бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. футболбозони мо ба голи Алираҳмон Ҷади Эронӣ бо зарбаи дақиқи Абубакр Сулаймонов посух доданд. дар даври ниҳоӣ рӯзи сешанбе 23 ноябр футболбозони мо бо ҳамсолони худ аз Узбекистон бозӣ хоҳанд кард. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии Душанбе соати 15 баргузор мегардад.
خوب این بود نشر جنبسته برنامه خبری در رادیوی آسیا پلوس. شما می توانید همه روزه ساعت 18 شام نشر زنده برنامه ما رو در صفحه اینستاگرام، فیسبوک و یوتیوب نیز دیده باشید. ما رو همراه باشید.